империяи кушониён. дар асри дуи пеш аз милод дар шарқи давлати ашкониён қабилаҳои саккоӣ кӯчӣ ва аз ҷумла кушониён пайдо шуданд. онҳо давлати юнонии бохтарро аз миён бурда ба ашкониён таҳдид мекарданд. дар асри сеи пеш аз милод дар муғулистон, олтой ва шимоли чин иттиҳоди хунҳо пайдо шуданд. дар ҳамсоягии онҳо халқе бо номи юҷиҳо мезист. дар ниҳоят юҷиҳо қувват гирифта хунҳоро хироҷгузори худ карданд. хунҳо дар замони ҳукмронии модун қувват гирифта юҷиҳоро ба қисмати ҷануб хутан, қошғар ва ғарб ронданд. вожаи юҷӣ маънои сафедрӯиро дорад. дар асри дуи пеш аз милод юҷиҳои ба суд омада давлати юнониро барҳам дода давлати худро таъсис медиҳанд. кушон номи саравлоди онҳост. вақте ки давлати юнонии бохтар суст мешавад, шаҳру вилоятҳо худро мустақил эълон мекунанд ва бо омадани юҷиҳо онҳо ки пароканда буданд ба тобеияти онҳо мегараванд. маъхазҳои чинӣ дарак медиҳанд ки ҳудудҳои империяи кушониёни бузург афғонистон, покистон, шимоли ҳиндустон, қошғар, хутан ва осиёи марказиро дар бар мегирифт. давлатдории кушониён ба ду давра тақсим мешавад. давраи якум аз асри сеи пеш аз милод то давраи ҳукмронии бобокалони канишка куҷулакадфиз омада мерасад. давраи дуюм давраи бузургии кушониён аст ки асосгузораш куҷулакадфиз аст. маълумотҳои бештар дар бораи кушониён ва империяи онҳо аз сиккаҳо ба даст омадаанд. кадфиз дар давраи ҳукмронии худ ислоҳоти пулӣ гузаронид. давраи ҳукмронии канишкаи бузург дар давлати кушониён давраи ниҳоят рушду субот буд. ӯ вақте ки ба сари қудрат омад, дар давлати кушониён тағйиротҳои зиёде намуд. иқтисод тағйир ёфт. пеш аз канишкаи кабир падари бузурги ӯ вимакадфиз дар сари қудрат буд. пас аз канишкаи кабир писараш ҳувишка ба сари қудрат меояд ки ӯ 30 сол дар сари қудрат буд. таърихи кушониёнро ба се давра тақсим кардан мумкин аст ки ду давраи он ба давраи кушониёни бузург рост меояд ва давраи сеюм давраи кидориён ё кушониёни хурд аст ки баъдҳо ҷойи онҳоро ҳайтолиён мегиранд.